ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имзо навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд ки мо қабул кардем пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин чизе ки барои фурӯхтан бошад, маромад сурат маълумот шуд дар WhatsApp имои экранбуда роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имзо навор аст хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи шаҳри Ҳисор, аз Ваҳдат, Душанбе, Рӯдакӣ, территорияи Вашт, территорияи Файзобод, Кӯлов ва шаҳри Бохтар ва дигар тарафҳост ки бо нархҳои арзон хона аз территорияи Хӯросон ҳам ҳаст, ҳам квартира, ҳам замин, ҳам дигар чизҳое ки бо нархҳои арзон. барои ҳамин видеонавори моро то охираш тамошо кунем ва видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо чӣ хел хона, замин дар кор аст. мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. ва курси имрӯза бошад 112 сомону 50 дирҳам. навори имрӯза расад мегӯяд. то охираш тамошо кунед. маромад рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биёянд комфортно, мо ба шумо тавсия метиҳем пересечение границы акаи Бегзодро. ин ака зиёда ай 10 сол аст ки дар ҳамин соҳа кор мекунад. дар ҳамин соҳа яъне ки ба сарҳаду рафта одам бурда меоранд. хоб шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи метро ва дигар тарафҳои Люблино омада худашон қабул мекунанд ва ба самти Қазоқистон соқу саломат бурда меоранд. нархи бурдан овардан бо маслиҳат тариқи мошинои комфортна чанд намуд мошин доранд ки ҳар рӯз рейс доранд. мошин буда дурнуш люксай. ин ҳамин мошини худшона дурнушон люксай, кондиционер, вайфай дорад. хоб дута рақама, ҳар рақамошон WhatsApp имо дорад ва рақамошон 24 соат кор мекунад. айноми канали мо яъне ки сухан кунем бо ягон сом муомила мекунанд. ҳар рӯз рейс доранд. хоб ягон саволу иловагӣ бошад, ягон маълумотшо хуён агар фаҳмидан, шумо дар ҳамин рақамошон нависед ки занг занед, ҳамаашо ба шумо фаҳмида метиҳанд. маромад. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии имрӯза аст дӯстон ки срочная қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Уртабуза пеши мактаб, ҷои беҳтарин. шаҳри Уртабуза ҷои ободӣ, обсвет, пеши духтурхона, магазин, такси ҳамаш пешашда. 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 5 дар хона кардагӣ аст ки гирди хона пол ниход маҳкам, кухни баня дурушта, боғишти пухта. дӯстони азиз, ҳоҷатхона берунда гирдаш маҳкам, хонаҳо проектҳои навкати хона бе ниҳоят расходи калон кардагӣ аст. мақсад ки ҳамаш сифати аъло кати боғишти пухта ва ба дигар маҳсулотое ки ҳозиразамон кати. хонаро ҳам видеош аст, ҳам суратош аст. метавонед ки бо диққат тамошо карда ба дар ҳамин ака тамос гиред. нархи хона 450 000 сомонӣ аст ки бо муомилаи хубам дорад. фақат мақсад камтар рангу борш мудад бо хеле кам сменблохиш бо зиёдӣ кардагӣ дорад. метавонед бо ягон чиза истифода баред. мақсад ки баъзе сохтмон маҳсулот дорад. хоб хона хай кушод 5 дар хона қатъи меҳмонхонааш кад. дӯстони азиз, 450 000 нархи хона аст бо муомилаи худ. фақат рангу бор ва баъзе корошо шикатон ҳам хеле коро мондагиа. промои рақамҳои Россияи кор мекунанд ва дар рақамошон WhatsApp, имо ҳардаш пайваст дорад ва ҳамин рақамҳода мақсад ки кор мекунанд ҳам имо WhatsApp дорад. дӯстони азиз, мактаб мегӯяд дар пеше, магазин ҳамаш дар пеше. мақсад ки ягон мушкилат духтурхона аст. ягон саволтон бошад, маромад дигар маълумоти пурраша аз ҳамин рақамҳо гиред. маромад занг занед. мегзарем ба дим квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, Ленинский район, пеши парки нав. дӯстони азиз, ҷои беҳтарин. хоб дӯстони азиз, духонага квартира аст ки дар цоколни қарор дорад ки 40 квадрати метра. ноҳияи Рӯдакӣ, пеши парки нав, духонага цоколни квартира 40 квадрат, боб свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни ва ремонтҳои люкс замонавӣ. дӯстони азиз, ремонт люксай замонавӣ ремонт кардагӣ аст, обсвет аст. инчунин ҳуҷҷатош 100% ва баъзе чизош кати фурӯхта мешавад. мақсад ки ҳамаи шароитош аст. мактаб, бозор, магазин, сардик ҳамаш наздик, пеши домда, ҷои бениҳоят хуб. нархи квартира нархи арзон срочна 190 000 сомонӣ аст. бо ягон сомша муомила мекунанд. промои рақамҳои мегафони ҳисобӣ кунанд ва дар рақамошон WhatsApp ҳам доранд. хона бо баъзе чизош мефурӯшанд. мактаб, сардик, бозор ҳамаш дар пешаш. хоб 190 000 сомонӣ. промои рақамҳои мегафони ҳисобӣ кунанд. WhatsApp доранд. маромад бештар маълумотша аз соҳибашон гирем, бо арзон мешавад. балинстаун дар пеша. дӯстони азиз, цоколни квартира. хоб дӯстони азиз, шумодам агар чунин квартираҳои фурӯшӣ, хонаҳои замини холӣ, ягон мошин, ягон аппарат, ягон техника, ягон мол, ягон чӣ ки барои реклама кардан бошад, маромад
сурат маълумотша дар WhatsApp имои болобудаи на 1220 болобуда роӣ кунем. мо дар видео оянда фурӯш реклама мекунем. лайкора фаромӯш накунед, гузоред навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. сирочина қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки деҳаи Сарбанд, ҷамоати Қизиқала. ноҳияи Хуросон, деҳаи Сарбанд, ҷамоати Қизиқала. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет, як калидор аделин, як хонаи аднаскани аделин, ду хонаи дигар бо кухни баня, аловхона, як сулфаи 6 метра дӯстони азиз ва бо дигар чизо ҳаста ки дарахтони мевадиҳанда 25 дона. хова бозори нав дар пеша мега, бозори нав мега наздик ай обшим лаби роҳи Душанбе Қурған наздик обшим ҷои беҳтарин, ҳамаи шароитош муҳайё ҳастаем. хона мега дастирошна мегад фурӯхта мешавад бо нархи 280 000 сомонӣ ки бо муомилаам дорад ва ремонтҳои беҳтаринам дорад. хонаи навсох, ремонтҳои беҳтарин, ҳамаи шароитош гирдиванаш маҳкам, нархи 280 бо савдо дорад. ҳамаи шароит дорад, дарахт, парахт, мақсад ошхона, баня, кухни, аловхона, сулфа, калидор, ҳамаш қоидавӣ, ҷои мошобони навесам дорад. хоб якта рақамҳои мегафони соҳибшона ки 24 соат кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp-ам дорад. хона беҳтарин ремонтҳои замонавӣ дорад ва нархшам қимат нест, 280 бо савдо дорад. марамад ягон саволтон боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмидам, рақамҳои мақсад ки мегафони соҳибшона марамад занг занед ки дар WhatsApp шон нависем, ба шумо ҳамаи саволотона ҷавоб метиҳанд. ва шумо дам агар ягон реклама, ягон чизи фурӯшӣ боша, хоҳем ки дар канали мо мондан, марамад метавонед навор ё ки суратча дар WhatsApp имои болобуда роӣ кунед, мо реклама мекунем. лайкора фаромӯш накунед, гузоред навори моро дӯстони азиз то охираш тамошо кунед. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Вахш, хоб пушти масҷиди ҷумъахонӣ. дӯстони азиз, ҳамин хел масҷиди калонда пуштош дар ноҳияи Вахш, пишти масҷиди ҷамъахонӣ. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардагӣ ҳастае ки об ва свет аст. гирди хона маҳкам, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, оғил, чойлоби ангур, ё ҳавлии стяжка, гирдиванаш маҳкам обшим. хона расход кардагӣ беҳтарин ҳолат дае. нархи хона мега 419 000 сомонӣ ҳаста мега. агар харидори аниқ боша бо муомилаи хуб дора, мақсад ки рафта хонара аз пеш бинед ба қатъи ҳамин мақсад ки қатъи Макка савдо кунед. ноҳияи Вахш, масҷиди ҷомеаи Калон, яъне ки ҷоми дӯстони азиз, ҳамин хела ба фикри ман бо хоҳед маълумотша мегирен, рақамҳошон тисел ҳастая. метавонед маълумотҳои пурра ва аниқша аз рақамҳо гиред марама. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, ҷамоати Шарора, деҳаи Уртабӯз дӯстони азиз. обши Шарора Уртабӯз. 7 сотиқ замин масоҳат дорад ки 2 дар хона кардагӣ дӯстони азиз ки сирочна нархи хона 159 000 сомонӣ ҳастае. бо инчунин обсвет мега дорад, ҳуҷҷатчам мега 100%. 7 сотиқ ту дар хона тайёр медорӣ, зиндагӣ мекунӣ. 159 000 сомонӣ, шаҳри Ҳисор, Шарора Уртабӯз да сирочна. марамад ягон саволтон боша, ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин хона фаҳмидан, марамад дар рақамҳои поёмда WhatsApp ва мақсад ки ба видео занг занем, бештар маълумотша гиред. аз шумо хоҳиш ки ба хотири меҳнатҳои мо я лайки бепула дариқ надоред, гузоред ва навори моро агар имконат бошад падилса кунед ва то охира тамошо кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе, тарафи хоб Маяковский проспект дӯстони азиз, пеши ресторани Абрикол, хоб кӯчаи Маяковский проспект дӯстони азиз, маълумотша мегирен. як хонага квартира ҳастае ки духонага кардагӣ ҳастае, дар якум ошина қарор дорад, 44 квадрати метр, доми 4 ошина ҳастае. як хонага духонага кардагӣ дар якум ошина, доми 4 ошина, 44 квадрати метр. хоб духонага кардагӣ бо свет таъмин аст, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, подвал дорад, отопление дорад, агароча дорад. хоб детский сад, школа, ҳамаш дар наздикии ресторан ҳамаш ҳастае. нархи квартира 335 000 сомонӣ ҳастае, бо муомила ва савдо ҳам дорад ва ремонтҳои хуб, ошхона, баня, кухни, термис, ҳамаи шароитош муҳайё ҳастае. хоб ягон саволтон боша, ягон маълумотҳои иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан, агар шумо харидор ки бошед, марамад занг занед дар рақамҳои поёмда, дигар маълумотҳои пурра ва аниша бо занг зада худатон гиред марамад. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ.
ҳафтум квартираи фурӯшӣ аст дӯстон ки бо тайга срочна қарор дорад дар шаҳри Бохтар доми Зарафшон дар пеши бозор. Якхонага квартира аст ки дар чорумошина қарор дорад 54 квадрати метр дӯстон азиз. хоб пеши бозор управления шаҳрӣ доми нав. нархи квартира 235,000 сомонӣ аст. инам хеле ремонто инам хеле дом аст. доми чанд ошина медонам доми Зарафшон мега соҳибаш рақамошон мегафон аст. маълумоти бештар соҳибаш гуфтагӣ нест. ягон саволтон боша ягон маълумоти иловагӣ хоҳед агар фаҳмидан марамат занг занед. ва дӯстони азиз шумо агар аз ягон ҷо мақсад квартира дар кор бошад хонаи замин ёки замини холи ягон мошин дар кор бошад дар комментария мо пурра карда нависен аз куҷо чӣ хел марка ёки чӣ хел хона дар кор аст. мо дар видео оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда ба шумо видео карда пешкаш мекунем. шумо алайкира дар як надоред гузоред ва навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. хоб тарафи Гипразе маҳаллаи Пахтакор дӯстон азиз, аз роҳи калон мегӯяд хай 100 метр. 2 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки бо ремонтҳои замонавӣ обсвет. хоб дӯстон азиз, 2 ҳоҷатхона отделни, 2 баня, 1 кухни, 1 подвал обша ҳар як кадомша дорад. обшим 4 хонаи калон-калон, 2 сотиқи дига замин, 2 ҳоҷатхона, 2 баня, кухни ва такхона, подвал, отделня. хоб Гипразем, шаҳри Душанбе Гипразем, маҳаллаи Пахтакор. хоб аз роҳи калон 100 метр. нархи хона 490,000 сомонӣ аст бо муомила дорад. яъне ки хона бо шароитҳои замонавӣ, сифатҳои аъло яъне коттедж. марамат рақамошон дар поини видео аст. ягон савол ягон маълумот хоҳед агар фаҳмидан занг занед дига саволша аз худашон пурсед. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ аст ки қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Гипразем, Гарадок. духонага квартира аст ки дар чорумошина қарор дорад 46 квадрати метр бо обсвои таъмина, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис ва ремонтҳои беҳтарин, хай нормални барои зиндагӣ. нархи квартира 350,000 сомонӣ аст бо муомила дорад ва рақамошон аст билайн. кадомто ки мехарем бештар маълумотша гирем. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, Гипразем, Гарадок дӯстон азиз, духонага дар чорумошина. инам хеле сайста, инам хеле маълумот. 350 бо муомила насиратҳои домош, рақамошон аст билайн. марамат занг занед. ва аз шумо хоҳиш ки лайкҳоро фаромӯш накунед. ягон реклама тамошо барои хона замин квартира марамат дорем ки мо реклама мекунем. мегзарем ба даҳум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. хоб дар деҳаи Ширинбулоқ гуфтага аст соҳибшон. 5 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хона кардага аст ки хонаҳои дам хеле бараки пеши навестор. нархаш 110,000 сомонӣ аст бо муомила дорад. 2 хона, дуруни хонаҳо 92 квадрат, 1 веран, 1 кухни, 1 ҳоҷатхона дӯстон азиз ва дигар чизо. 110,000 сомонӣ бо муомила дорад. рақамошон аст дар поини видео вавилон. марамат дига маълумотша занг зада гирем. мегзарем ба 11-ум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст ки срочнаи бо нархи арзон қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Боғи Мирӣ. ҳамин хел Боғи Мирӣ 6 сотиқ замин маҳсулот дорад ки 2 дар хонача кардагӣ аст ки 1 калидор. ноҳияи Файзобод, деҳаи Боғи Мирӣ, 6 сотиқ замин, 2 дар хона, 1 калидор. нархша мега 70 мегам бо муомила мешавад ва рақамошон аст ва мегафон бо занг занед. дӯстон азиз маълумотша гирем. ин буд навори имрӯзаи мо. то видео